ба номи худованди бахшанда ва меҳрубон. Салому алайкум дӯстони азиз, инак бо шумо ҳастам боз дар пахши мустақим ва мисли ҳарвақта оиди муҳоҷират бо шумо суҳбат хоҳем кард. Аз ҳаматон хоҳиш мекунам саволои худатонро касе мехоҳад ки ба онҳо ҷавоб гирад дар чати пахши мустақим нависед, чунки баъд аз якчанд мавзӯе ки ман гуфта мегузарам, ман ба саволои шумо дар чат ҷавоб хоҳам гуфт. дӯстони азиз, боз як бор пеш аз он ки барномаро оғоз мекунем, аз ҳаматон хоҳиш мекунам ба канали ман обуна шавед ва лайкҳои худатонро гузоред. То чӣ қадре ки дар эфир лайк зиёд шавад, маъмурияти ютуб ҳамин барномаро барои дигар бародарон барои тамошо кардан тавсия медиҳад. дӯстони азиз, имрӯз мехостам дар якчанд мавзӯи суҳбат кунам ки дар ин мавзӯъ ман ба шумо дар пахшҳои мустақими худ якчанд маротиба гуфта гузаштам, аз сабабе ки дар ҳамин мавзӯъ бисёр занг мезананд, мепурсанд ва дар WhatsApp, Telegram менависанд, бисёр савол медиҳанд. Ҳамин мавзӯъ хостам гуфта як бор дигар гузарам. Ин барои дар мадди аввал барои муҳоҷирон дахл дорад. Мавзӯи аввал ки ман мехостам гуфта гузарам, ин мавзӯи трудовой договор мебошад, шартномаи меҳнатӣ ки шумо бо корфармоатон ба имзо мерасонед. Дӯстони азиз, чӣ тавре ки мо медонем, бо фармони вазири корҳои дохилӣ ба ҳамаи шуъбаҳои расати кор бо муҳоҷират супориш дода шуд ва тавсия дода шуд ки ҳар як муҳоҷире ки баъд аз 7 январ патент барои кор карданро мегирад, дар ҳамон минтақае ки зиндагӣ мекунад ва дар он минтақае ки патентро гирифтааст, бояд дар муддати 2 моҳ оиди гирифтани патенташ уведомления ба шуъбаи расати кор бо муҳоҷират пешниҳод намояд. Формаи уведомления, чӣ тавр ҳуҷҷат, чӣ бланке ки шумо бояд пур кунед, аллакай ҳамаш бо ҳамин фармони вазир тасдиқ карда шудааст ва барои уведомлениро пешниҳод кардан ҳамин бланке ки форма тасдиқ карда шудааст пур карда дар шуъбаи расати кор бо муҳоҷират месупоред бо нусхаи шартномаи меҳнатӣ. Аз 7 январ ин тараф, дӯстони азиз, на фақат шумо уведомления барои патент мекунед ки шумо бо кор таъмин шудаед, балки агар шумо трудовой договор накарда бурда дар шуъбаи расати кор бо муҳоҷират ба қайд намонед, он муҳоҷироне ки дар Федератсияи Россия кор мекунанд, пас аз ба анҷом расидани регистратсия, шуъбаи расати кор бо муҳоҷират регистратсияи шуморо бе трудовой договор дароз намекунад. То ин лаҳзая агар шумо пули патентро 1 моҳа, 2 моҳа, 3 моҳа, 4 моҳа пеш месупордед, ба ҳамин муҳлат регистратсияи шуморо дароз мекарданд. Акнун ҳамин амал ҳам тағйир наёфтааст, яъне ба чанд моҳе ки патента месупоред ва чӣ тавре ки мо гуфта гузаштем, ҳозир ки шумо ки патент месупоред ва то охири муҳлати патентатон шумо регистратсия мекунанд. Лекин он муҳоҷироне ки патент мегиранд дар муддати 2 моҳ шартномаи меҳнатиро пешниҳод намекунанд, дар шуъбаи расати кор ба муҳоҷират ба қайд намегиранд, дар ҳолати тамом шудани регистратсияи онҳо, регистратсияи ин гуна муҳоҷиронро дароз намекунанд. Барои ҳамин, дӯстони азиз, ҳатман трудовой договор кунед бо корфармо ва бурда дар шуъбаи расати кор бо муҳоҷират бо формаи уведомления пур карда дар шуъбаи расати кор бо муҳоҷират ба қайд монед. Як миқдори дигар муҳоҷирон бисёр савол метиҳанд, мегӯяд ки патент мегиранд ва баъд аз гирифтани патент ки расман кор намекунанд. Расман яъне частне кор мекунанд, дар хони ягон корфармо, дар ягон дачаш ёки бо сохтмони шахсӣ машғул мешаванду расман кор намекунанд. Онҳо мегӯянд ки мо 3 рӯз дар як ҷо кор мекунем, 4 рӯз дар як ҷо кор мекунем, бо мо ҳеч ки трудовой договор намекунад. Дӯстони азиз, нигоҳ кунед чӣ тавре ки гуфта гузаштам, бе трудовой договор якумаш патента ки гирифтед дар муддати 2 моҳ агар трудовой договортона дар шуъбаи расати кор бо муҳоҷират ба қайд намонед, патент аннулировать мешавад. Ва дуюмаш, агар новобаста аз он ки шумо расман кор мекунед дар фабрика, завод ёки корхонаи давлатӣ, корхонаи шахсӣ,
агар шумо бо ҳамин корфармое ки часни кор мекунед, бо ҳамон шахсе ки ба шумо кор мефармояд, бо касе маслиҳат мекунед оиди кор, касе ба шумо маош медиҳад, агар бо ӯ шартнома накунед, шартномаи меҳнатӣ, ҳамон корфармо бояд ба шӯъбаи раёсати кор бо муҳоҷират ё рафта ё ки занг зада шифоӣ огоҳ намояд ки шумо дар фалон суроға, дар фалон вазифа кор ва фаъолият карда истодаед. Кор ва фаъолият карда истодаед. Барои ҳамин ҳам мешавад уведомленияи хаттӣ ки форма пур карда месупоред бо нусхаи трудовой договор ва уведомленияи гӯем ки шифоӣ, яъне шумо трудовой договор намекунед, аммо корфармо ба шӯъбаи раёсати кор бо муҳоҷиратро огоҳ менамояд ки шумо дар зери гӯем ки дар объекти ӯ кор карда истодаед. Барои ҳамин дӯстони азиз, ҳатман уведомления оиди ки шумо расман вақте ки корфармо шумо омада шифоӣ шӯъбаи раёсати кор бо муҳоҷиратро уведомления мекунад ки шумо дар ҳамон объекти ӯ кор мекунед, дар фалон вазифа, ин аллакай ба ҳисоб меравад ки шумо расман кор мекунед. яъне ки ҳамин шӯъбаи раёсати кор бо муҳоҷират уведомление ё ки хабари шифоии корфармои шуморо ки ба қайд гирифт ва дар компютераш ҷо кард, ин маънои онро дорад ки шумо расман кор карда истодаед. Барои ҳамин дӯстони азиз, новобаста аз он ки шумо дар куҷо кор мекунед, дар зери дасти ки кор мекунед, супориши киро иҷро мекунед, оиди кор гуфта супориш гуфта супориши кории касеро иҷро мекунед, ҳатман бояд шӯъбаи раёсати кор бо муҳоҷиратро огоҳ намоед. Барои он бародароне ки патентро гӯем ки 2 моҳ пеш гирифтаанд, мисол бачаҳо занг мезананд, мегӯянд ки мо патента май, июн, июл, август ба гирифтагӣ ё ки сентябр, ноябр ба. Он бародароне ки шумо патента гирифтед ва патентатон муҳлаташ аллакай аз 2 моҳ гузашт, аз 60 рӯз гузашт, шумо уведомления пешниҳод накунед оиди патентатон. Якумаш, уведомленияи шуморо ба қайд намегиранд ва дуюмаш, метавонанд ҳамон патенти шуморо аннулировать кунанд. Барои ҳамин шумо уведомления накунед, пули патента сари вақт супорда кор ва фаъолият кардан гиред. Вақте ки муҳлати патентатон ба итмом мерасад, шумо фақат наметавонед патентатонро боз без гузаштани сарҳад ё без пересечения государственной границы ба як моҳи дигар дароз кунед. Шумо уҳдадор мешавед ё ки маҷбур мешавед ки пересечения госграницы кунед, 3 моҳ на камтар аз 3 моҳ аз ҳудуди Россия берун истед ва баъд аз он дубора ба ҳудуди Федератсияи Россия ворид шавед. Дӯстони азиз, ин маълумот оиди трудовой договор буд ки бе трудовой договор аз ин дафъа регистратсия ҳам дароз намекунанд. ҳатман регистратсия шартномаи меҳнатиро бо корфармотон бандед. дуюм масъалае ки беҳад вақтҳо хеле бисёр занг мезананд, ҳамин бисёр занг мезананду мепурсанд, агар дар як рӯз мо ба мисол 50-60 кас занг занад, камаш 10-15 кас ҳамин мавзӯъ мепурсад ки оиди паспорт. мисол бародарон вақте ки шумо ба ҳудуди Федератсияи Россия ворид мешаветон ё ки бародароне ҳастанд ки аллакай дар ҳудуди Федератсияи Россия 5 сол, 6 сол, 7 сол ё ки 2 сол, 3 сол кор карда истодед, ҳатман вақте ки барои гирифтани патент ҳуҷҷат месупоред, муҳлати амали паспорти хориҷитона бинед. Агар дар вақти супордани патент муҳлати амали патентатон аз 1 сол кам бошад, 1 рӯзам кам бошад, ба шумо барои гирифтани патент ҳуҷҷат қабул намекунанд. Агар ҳуҷҷатам қабул кунанд, метавонанд ҳуҷҷатотонро қабул кунанд, шумо пули патента месупоред, духтур мегузоред, қариб 15 000 харҷ мекунед, не ки дар вақти гирифтани патент аз сабабе ки муҳлати амали шиносномаи хориҷии шумо аз 1 сол кам аст, муҳлати амалаш патентро ба шумо намедиҳанд. шумо бояд 15-14-16 000 рубл месӯзед. Барои ҳамин ҳатман пеш аз супордани ҳуҷҷатотон барои гирифтани патент муҳлати амали паспортон дида бинед. Он бародароне ки ҳозир шумо патент доретон, расман кор мекунедон, лекин муҳлати амали патентатон аллакай 1 сол кам шудааст,
ва шумо ки расман кор мекунед метавонед без пересечения госграницада аз сарҳади Федератсияи Россия убур накарда набуромада боз ба муҳлати 1 сол патентатонро дароз кунед. ин бародарон шумо метавонед дар консулгарии ҷумҳурии Тоҷикистон дар Федератсияи Россия паспортатонро ба паспорти нав, шиносномаи хориҷиятонро метавонед ба шиносномаи хориҷии нав иваз намоед. он бародарон ки шиносноматонро иваз мекунед, шумо аллакай бигӯед ки регистратсия доред, мигратсиони карта доред, патент доред, патенти амалкунанда. дар ин ҳолат шумо чӣ кор мекунед? вақте шумо дар консулгарии ҷумҳурии Тоҷикистон шиносноматонро иваз мекунед, ман ба ҳама тавсия метиҳам ки аз консулгарӣ як маълумотнома гиред, справка, ки онҳо намояндаҳои консулгарӣ дар он справка сабаби иваз намудани паспортатонро нависанд. насе ки аз сабаби гум кардани паспорташ, мисол паспорти нав гирифт дар консулгарӣ, аз сабаби муҳлаташ кам аз 1 сол будан паспорти нав гирифт, ё ки аз сабаби корношоям шудан, барое ки як хел паспортҳо аст ки медаранд, бачаҳои мо чӣ дар кисаан духтар мегирад, ё ки чанд кас занг зад гуфт ки паспортам милиса гирифт, рафт овард дод, мисол гирифт рафт кабинеташ даромад, дуруни мошинаш буромад, баъд паспорта дод, хона омадем бинем ки як варақаш нест, як варақи паспортро дарондааст. барои ҳамин сабаби иваз кардани шиносномаи хориҷиятонро илтимос кунед дар консулгарӣ нависта диҳам ба шумо. ва баъд аз он ки шумо паспорти нава гирифтед, шумо меред сахрва меред, як ариза менависед, ба шумо патента иваз карда метиҳанд, чунки дар патент рақамҳои паспорти кӯҳнатон омадааст, маълумоти паспорти кӯҳнатон омадааст. меред як ариза менависед, паспортатонро иваз мекунед ва паспорта гуфтам иваз мекунед, узр дӯстон, меред сахрва менависед, патентатонро иваз карда метиҳанд. меред шӯъбаи риёсати кор бо муҳоҷират ариза менависед, ҳам мигратсиони картатонро ба гӯем ки рақамҳои паспорти наватон ва регистратсиятонро иваз карда медиҳанд. чунки дар ҳолате ки шумо дубора патентатонро ба муҳлати 1 сол бод дароз мекунед, бояд маълумотномае ки дар ҳамун мигратсиони карта патент омадагӣ, маълумотномаи шиносноматон бояд як хел бошад, мувофиқат кунад. дар ҳолате ки мувофиқат накард, шумо барои гирифтани патент шояд рад кунанд. барои ҳамин ҳатман паспортатонро иваз кунед ва дар вақти супордани патент ҳатман бинед ки муҳлати патент аз 1 сол кам набошад. дӯстони азиз, ин дуюм хабаре ки ман мехостам ба шумо расонам. ва сеюм хабар оиди қаллобон, чунки чӣ тавре ки мо чанд мартаба гуфтем, сол ба сол, рӯз ба рӯз, моҳ ба моҳ қаллобон иваз шуда истодан, яъне методи кории қаллобон дигар шуда истодан. қаллобоям намеистанд дар якҷо, қаллобоям онҳоям инкишоф ёфта истоданд ва онҳо ҳар як роҳу усули мардумро фиреб карда пулашонро гирифтанро нав мекунанд, бо замонавӣ мекунанд. имрӯз ҳамин масъала бояд бисёр занг мезананд ва менависанд дар WhatsApp, савол метиҳанд, қаллоб занг зад, қаллоб бихел гуфта, ё ки милиса занг зад, ё ки фалончӣ занг зад, боз мепурсанд. ҳамин рӯз худаш ман ба ҳамин мавзӯъ тайёрӣ дида будам ва гуфта будам ки дар эфир гап мезанад. як ҳамватанамо занг зад, бовар кунед, занг зад ва ҳодисае нақл кард, гуфт ки ба телефонам сообщение омад ки шумо 8000 золотои корона ба шумо 8000 тӯҳфа дод. занг задам, мегӯяд ки золотои корона скачат кун дар телефонат. хулас гап онҷо вақти занг зад, чик гуфт, ҳамун корро кард одам. скачат кун, вай кун, серия паспорта навис, паспорта сурат гирифта мо барои кун, мигратсиони картата сурат гирифта мо барои кун. ин бача чик ҳамун дар телефон гуфтан, дар телефонаш кард, паспорта роӣ кард, мигратсиони карташа роӣ кард, баъд ҳамеша кард, ина скачат кард, инҷа даромад, инҷа далия ҷиқам, чик гуфт, ҳама кард. дар карташ 10,000 пул гузашт, 10,000 рубл дар карташ гузашт. баъд гуфтанд ки рафта аз сахрова аз Сбербанк пагам 10,000 гир, мо ба ту тӯҳфа кардем. бача мерад сахрова 10,000 гирифтан ки маълум мешавад ки қаллобо будед. қаллобо айномаш гап зада, ай золотои корона 10,000 қарз гирифтенин ба.
пагеш ба занг мезанад, меон ки ту аз золотои корона 10,000 гирифтӣ, аллакай процентош кардӣ 15,000 шудааст. яъне бачае ки мо ба занг зад гап зад. баъд пурсид, гуфт ки мошенникҳо чӣ кор кунем? гуфтем якумаш ки исбот кардан намешавад ки мошенникҳо буданд, чунки чӣ коре ки кард, ин худаш бо дасти худаш ва дар телефони худаш кард. исбот кардан ки инро қаллобо кардан беҳад душвор мешавад. ба ҳар нав тавсия додем ки рафта ба милиса ариза навис, бо шояд милисо тафтиш карда бинад, не ки қарз гирифт аллакай. барои ҳамин дӯстони азиз, ё ки бародарҳо ҳастанд занг мезананд. ҳамин рӯзам як бародар занг зад, гуфт ки дар чат кадом духтаре навистааст ва гуфтааст ки биё шинос шавем. мегӯяд ман бо духтар салом алейк кардаму здравствуйте, до свидания гуфтам ки телефон ба ман як касе ман мардак занг заду худашро ҳамчун коргари угалон рост муаррифӣ карда, гуфтааст ки мо дела мекунем, хел мекунем. хулос гап тарсондан ба сар карду, гуфтааст ки фалон картаба пул гузарон. аку пурсидем бачаҳо ки пул нагузарондам картаба, ба ҳамун рақамҳо ман занг задам, рақамҳо аллакай фаъолият намекунад, яъне уже кор накардааст ин рақамҳо. барои ҳамин дӯстони азиз, аз ҳаматон хоҳиш мекунам ки ҳар хел сайтҳои гӯем ки фисқу фасод дораду шиносоӣ ба он сайтҳо надароедон. касе ки ба шумо занг мезанаду мегӯяд ки ман корманди милиса, коргарди угалон рост, корманди прокуратура, корманди банк, паспортата сурат гирифта роҳӣ кун, ба ватсапата ва мигратсиони картата сурат гирифта роҳӣ кун, ба ҳеҷ кас паспортатонро сурат гирифта роҳӣ накунедон, мигратсиони картетонро сурат гирифта роҳӣ накунедон, бо регистратсиятон сурат гирифта роҳӣ накунедон. дӯстони азиз, ин қаллобон вақте соҳиби паспорти шумо мешаванд, нусхааш соҳиби мигратсиони карти шумо мешаванд, аз номи шумо қарз мегиранд. барои ҳамин як бародар омад, мо 2 сол шуд катеш навис кардосем, ҳеҷ ба адолат расидан наметонем. касе аз номи ҳамин қарз гирифтагӣ аз золотои корона то таги 300,000 қарз шудааст. ҳар рӯз занг зада истода ки фалон одам туи та аз золотои корона қарздорӣ гуфта. яке бача қасам мехӯрад ки нагирифтааст аз золотои корона қарз. касе аз номаш гирифтааст. дӯстони азиз, медонед ки ҳамин золотои корона қарз метиҳад ва фоизи калон 30-40% фоиз аст. бо фоизои вай рӯзона аст, мисол моҳона не, рӯзона як рӯзна спорди 30-40% зиёд мешавад. барои ҳамин дӯстон, аввалаш кӯшиш кунедон ки аз золотои корона қарз нагиредон. агар мабодо маҷбур шудетон қарза гирифтедон, кӯшиш кунедон ки қарза сари вақт баргардонедон. дӯстони азиз, чунки вақтҳои охир аллакай золотои корона кӯшиш карда истодааст ки он бародарон, он муҳоҷироне ки аз золотои корона қарз гирифтаанд ва қарзашон аллакай 200-300,000 зиёд шудааст, ба суд дода истоданд онҳо. чунки паспорти шумо ҳаст, мигратсиони карти шумо ҳаст, регистратсиятон дар дасташон ҳаст, ба ҳамон айҷои регистратсия суде ки шумо дар он минтақа регистратсия шудаед, ба ҳамон ҷо ба суд медиҳанд ва суд бе иштироки шумо, суд 2 бор ба шумо повестка роҳӣ мекунад. ба он суроға шумо дар он суроға шояд умуман зиндагӣ кардагӣ нестед, ба он суроға умуман намедонед дар куҷо аст. суд 2 бор повестка роҳӣ мекунад, шумо намеёбад, 3 бор бе иштироки шумо нисбати шумо қарор қабул мекунад ва шумо дар назди золотои корона қарздор мекунад. ҳамин ки қарори суд ки буромад, қарздор ки шудед, суд иҷроварақаро ба судебни пристав роҳӣ мекунад. судебни пристав аз сабабе ки шумоя ёфта наметавонад, выезди шумоя маҳкам мекунад, қарор қабул мекунад ва шумо аз ҳудуди Федератсияи Россия берун баромада наметавонед то қарза пурра пардохт накунед. барои ҳамин дӯстони азиз, боз як боригоҳ ҳамватанон, аз ҳаматон хоҳиш мекунам ба шахсони номаълум, ношинос, аз он ҷумла ба ёру рафиқои шиносотон, ба дӯсту рафиқотон кӯшиш кунедон ки паспортатона сураташа, мигратсиони карта суратоша равон накунед. мо медонем ки вақтҳои охир аз дӯст, аз калимаи дӯст, дӯсти вафодор фақат номаш мондааст. номаш дӯст ё ки дӯсти вафодор гуфта номаш мондааст. дар асл дӯстӣ нест. ин дӯстию рафиқу суҳбат ҳамаш ба як манфиат. то аз шумо ба як кас манфиат нарасад, фоидатон ба як кас нарасад, ҳеҷ кас аз шумо дӯстӣ намекунад. мардака рафтем, ай тюрма буровардем, ай тюрма.
бо ай киси худо мо пул харҷ кардем ҳавая буровардем, мо як гуфт ки та кай мо мешӣ аъзои оилаи ман мешӣ гуфта ҳози омадааст мо барои вай як одами ганда шудем, бо қалоб шудем, мошенник шудем, ганда шудем. вақти дар зиндон буд, дар даштост наручник буд, қариб гирья кунад, илтимос мара бурор амҷо, пулё мара бурор гуфта қариб гирья кунад. ҳоли аҳволи авая медидед, дилтон месӯхт. қариб гирья кунад. акнун пулро карта дӯстош дастгирӣ кардан, пул додан, пуле ки нарасид аз киси худ мехарад. ҳоз мо барои вай гӯем ки қалоб, фиребгар, ноодам, вақте ки мо вай гуфтем ки наметӣ қарзам, қарзе ки мо кисамо харҷ кардем, мо барои вай одами ганда шудем. барои ҳамин дӯстони азиз, хешигарӣ, дӯстӣ, мисол ёру рафиқи хелин гапҳо фақат дар коғаз мондааст, номош мондагӣ. дар асл и хелин гапҳо нест. бовар накунед ҳичба. на дӯстатон ба, на ёратон ба, на хешатон ба паспортатона, сураташа, мигратсиони карта, регистратсия роё накунедтон ки пага бо аз ҳаминҷа қарздор нашавед дар Россия. ба умеди 1 сум пул кор кардан гуфта бо 1 умр дар золотои корона кор накунед ки қарзи золотои корона тиям гуфта. барои ҳамин дӯстони азиз эҳтиёт кунедтон. ин ҳамин се мавзӯе ки буд ки ман мехостам ба шумо кӯтоҳакак гуфта гузарам. акнун дӯстони азиз мегузарем ба саволу ҷавобе ки шумо дар чат менависед. барои ҳамин он дӯстоне ки то ҳозира навистедон саволотона дар чат, кӯшиш кунедтон ки як бор дига такрор кунед, дублировать кунед. ман ба YouTube медаром, ба YouTube ва саволои шуморо ки дар чат менависед мехонем ва ба саволотон ҷавоб медиҳем. так, пеш аз он ки ба саволот ҷавоб доданро оғоз намоем, боз як бор дига дӯстони азиз аз ҳаматон хоҳиш мекунам ба канали ман обуна шавед ва лайкҳои худатонро гузоред. мо қариб 300 кас дар пахши мустақим тамошо карда истодааст. ҳамагӣ 76 та лайк. дӯстони азиз, аз ҳаматон хоҳиш мекунам ки лайкҳои худатонро гузоред ва лайкҳо бояд бад баробари ҳамин тамошобинон бошад. мегузарем ба савол. осмон мюзик мепурсад: ака мо аз золотои корона қарз гирифтем, бо дар вақташ супоридем, мо чӣ хел даниямонро удалит кунем ва ягон зарар надорад? агар шумо қарза сари вақт пурра супорда бошед, чекош бояд дар дастатон бошад дӯстам. ҳамин чекоша дар дастатон доред, чекоша гум накунед, тамом, ягон проблема намешавад. пага ки шумо гуфтан ки ту қарз дорӣ, шумо чекаша нишон метаҳед ки ман қарздор нестам. аз шумо гуфта бахан 04 мепурсад: ман шаҳрванди РФ, регистратсия постоянӣ, оилам частник када омад, метавонем ки баъди 3 моҳ регистратсия оилама продлит кунем то 1 сол? бале бародар, шумо метавонед, не ки ба 1 сол продлит намекунед. баха ҳамин 3 моҳ регистратсия кардед, қариб 15-20 рӯз ёки ҳамин 10-15 ёки 20 рӯзи мондани тамомшавии регистратсия оилаатон ба шӯъбаи расми кор бо муроҷиат ки ҷое ки шумо регистратсия кардед навбат гирифта рафта ин дафъа 9 моҳа регистратсия мекунед оилатона. 9 моҳа, чунки аллакай 3 моҳ оилатон дар ҳудуди Федератсияи Россия, 3 моҳа регистратсия ки тамом мешавад, 9 моҳа регистратсия мекунед, 3-9 1 сол мешавад. 1 сол оилатон дар ҳудуди Федератсияи Россия мегардад. баъд аз тамом шудани ҳамин муҳлати регистратсияи 9 моҳа шумо метавонед бо оилатона дуюмбора, якбора без пересечения госграницы оилатон аз сарҳад набуромада дуюмбора метавонед боз 1 сола регистратсия кунед. шумо метавонед бемалол кадан гиред. фақат аз шумо боз як хотиррасон мекунем ки ҳамин регистратсия тамом шавад, баъд наравед, 10-15 рӯз пешакӣ рафта навбат гиред, талон метиҳад. тамошои бонӣ ки дохам мепурсад: салом, барои пособия доход чӣ тавр шуданаш дар кор аз куҷо фаҳмида мешавад? нигоҳ кунед, агар шумо пособия фарзанди ноболиғ дошт, шаҳрванди Федератсияи Россия бошед, фарзандотон шаҳрванди Федератсияи Россия бошад ва барои пособиягирӣ шумо бояд ҳуҷҷат, ариза ҳаст, аризае пур карда ҳуҷҷатҳои худатонро, кати ҳуҷҷатҳои кӯдакону ҳуҷҷатҳои оилатон замима карда ба социални фонд равон мекунед. як шарт аст инҷа: агар шумо ҳамчун оилаи гӯё ки многодетная семья, оилаи бисёрфарзанд
эътироф шуда набошад ва ҳуҷҷат надошта бошад, як шарт аст, ки падар ва модари кӯдакҳо ҳардуяшон бояд кор кунанд. Агар яке аз падар ё модар кор кунад, пособия намедиҳанд. Агар шумо ҳамчун оилаи серфарзанд, многодетная семья ба қайд гирифта шуда бошед, ҳуҷҷат дошта бошед, дар ин ҳолат яке аз волидайнҳо бояд кор кунад. Пас аз он ба шумо пособия медиҳанд. Пирсон, тамошои бо ники Пирсон мепурсад: акай Шурат Абдувалиевич, якум бор кӯхе. Подскажите, пожалуйста, хорошую новость. Когда передадите свидетельство о разводе через суд, получите или сами поедем? Город Любовь, ЦЭ, Снегурская Б. Мы как получим заключение о разводе, решение? Если вы хотите, мы можем поехать вместе. Если вы хотите, я съезжу, получу и вам его передам. Это как вы хотите. Мы можем поехать вместе, я могу это получить один. Оказывается, салом алейкум. Фанат футбол меписад: салом алейкум, акай Шурат, уведомление венжеро дар банк шуд ҳуй кунанд мешава? Раҳмат. Нигоҳ кунед, бага пеш мешуд, ҳозирам дар банк шуд ҳуй кунед, маълумотнома гиред. Агар шумо расман кор накунед иҷоба, аз шӯъбаи андоз справкаи 3 НДФЛ гиред. Андоз месупоред тақрибан 20-22 ҳазор, ба шумо шӯъбаи андоз справкаи 3 НДФЛ метиҳад, уведомление, катем справкаи 3 НДФЛ ва аз банк справка гирифта якҷоя месупоред. Агар расман кор кунед, аз ҷои коратон справкаи 2 НДФЛ мегиред. Умар Саидов мепурсад: салом ака, ман ВНЖ постоянная регистрация дорам, МВД Красносельская, город Москва. Территориямон рафтам, оилама гадавои регистрация накарданака. Меган ин хел қонун нест, танҳо бо паспорти сурх тестар. Не, дӯстам, нигоҳ кунед, ин касе занг зад, сообщение боло парид. Нигоҳ кунед, дӯстам, номаъқул кардааст, номаъқул кардааст. Пункти 10 моддаи 5 қонуни федералӣ зери рақами 115 оиди вазъи ҳуқуқи муҳоҷирон дар Федератсияи Россия, яъне федеральный закон номер 15 о правовом положении иностранных граждан Российской Федерации, дар банди 10 моддаи 5 ба омадааст, ки ҳар як шаҳрванди хориҷӣ, ки агар хеш табори наздик, ки шаҳрванди Федератсияи Россия мебошад ва доимон зиндагӣ мекунад дар ҳудуди Федератсияи Россия, ё ки хеши табораш, ки вид на жительство дорад ва доим дар ҳудуди Федератсияи Россия зиндагӣ мекунад, регистрация доимӣ дорад, метавонад дар ҳудуди Федератсияи Россия регистрация яксола кунад. Ва ё номаъқул карданд, аз сабаб ки дар вазорати корҳои дохилии Федератсияи Россия бисёртар аз кӯча ба кор мегиранд, бо объявления аз интернету чиз газет, ва бисёрии онҳо ин қонунро намедонанд. Дӯстам, барои ин ман ба шумо гуфтосам моддаи қонуне, ки шумо метавонед ба он такя кунед. Ҷовидон Тошматов мепурсад: салом алейкум, акай Шурат, худам граждани РФ, чӣ хел документҳои оилава ба гражданство супорам? Аввал РВП, баъди РВП сразу на гражданство ё через падараш ВНЖ баъд гражданство? Кадомаш осонтар ва тезтар мешавад? Осонтару тезтараш агар ба тариқи падараш аввал супорда ВНЖ гирад, ВНЖ баъд аз ВНЖ якбора соҳиби шаҳрвандии Федератсияи Россия мегардад. Шукур Атаҷонов мепурсад: здравствуйте, брат Шухрат, скажите, пожалуйста, я 2 года назад получил гражданство, что будет меня, пожалуйста, если я пойду регистрация сделать, штраф сделают или нет? Нигоҳ кунед, смотрите, Шукуратов, я вас вопрос понял, но что-то я не понял, что вы хотели сказать. Вы 2 года назад получили гражданство, а что будет? Вы, наверное, 2 года получили гражданство, но до сих пор не имеете регистрацию или что? Я вот не понял, вы правильно там... То есть я не понял, что вы хотели сказать. Если вы получили гражданство Российской Федерации и паспорт 2 года назад, но до сих пор не сделали регистрацию, то если вы пойдете регистрироваться, вы должны сначала зайти к участковому,
написать объяснительную, участковый в отношении вас составит протокол, оштрафует вас на 2000 рублей, и после этого вас зарегистрируют. Все, идем дальше. Так, Алиҷон Зубайдов: бародарҷон, ман гости даромадам, соҳиби хона метавонад маро регистратсия кунад бе гузаштани граница? Шумо ки гости омадед, шумо баъд аз тамом шудани регистратсия 3 моҳатон ҳатман бояд пересечения госграницы кунед. Пересечения госграницы. Вақте шумо аз сарҳад берун мебаред, бояд на камтар аз 90 рӯз дар берун истед. соҳиби хона худаш наметавонад шумо регистратсияи шуморо дароз кардан. Барои дароз кардани регистратсиятон асос дар кор. Асос. Шумо ягон асос қонунӣ надоред ки соҳиби хона шуморо дароз кунад. Раҳим Камолов мепурсад: салом алейкум акай Шуҳрат, ҳамун кори мо чӣ шуд? Як моҳ зиёд шид, занг мезанем намегирӣ. Раҳим Камолов, як бор дига ҳамҷо нависед ки кори шумо чӣ буд? Як бор нависед, кори шумо мегӯед ки кори ман чӣ шуд? Ман як рӯз баъд чанд кас занг мезанад, кори чанд каса буд мекунем. Ман намедонем кори шумо чӣ буд. Нависед ки аризаи мо навистагӣ. Агар мо ариза нависта бошем, ба куҷо навистем? Кори мо чӣ шуд? Ранги шумо омад дар WhatsApp одамо менависанд, мегӯяд аки Шуҳрат, кори ман чӣ шуд? Ман ҳамин шумо дар ёдам надорам. Нависед чӣ кор буд, ман ба шумо мегӯям коратон чӣ шуд. Дурман мегӯяд ки граница 3 моҳ пас гузара меша гости бизанам. Шумо метавонед гости бизадан. Лекин проблема дар он аст ки агар шумо ҳар 3 моҳ буроед, мувофиқи қонун шумо ки 3 моҳ дар территорияи Россия истодед, аз Россия мебуроед, бояд 3 моҳ берун баистед. Аз Россия берун истед. Агар аз 3 моҳ кам истода биёед, шояд шумо регистратсия накунанд. Шумо шояд регистратсия кардан натавонед. Барои ҳамин ҳатман аз Россия ки биромадед 3 моҳ истодан кор. Тамошобин бо ники мерасад: яке аз қазияи адиб ва нависанда Қодири Рустам хабар дорӣ? 2 бор мурофиа шид, ҳоло ҳам ҳукм набаромадааст. Чӣ маънӣ дорад? оиди ин қазия хондем дар сайтҳои интернетӣ, дар фейсбуку дигар сайтҳода хондем. Парвандаашон оғоз шудааст, дар худи маҳкамаи тафтишотӣ, яъне дар СИЗО гузашта истодааст. Ягон хабар нест, ягон гап нест, адвокатошонам ягон маълумот намерасонад. 2 мурофиа рафтост, ҳеҷ гап не. Ин маънои онро дорад ки парванда баррасӣ шуда истодааст. як хел парвандае буд ки дар Душанбе ман иштирок мекардам, ба монанди парвандаи ҷиноятии Ҷурабек Охунов. Агар дар ёд дошта бошед, гендиректори ширкати сохтмонии Маворонҳар буд. Парвандаи ӯ дар суд 1 сол баррасӣ гашт. 1 сол. Дар моҳи июл сар ё ки июн сар кардем, дар август ҳукмаш биромад, ё ки дар июл сар кардем, дар августи соли дигар ҳукмаш баромад. Ин маънои онро дорад ки парванда дар суд баррасӣ карда шуда истодааст. Аку гӯё ки мо намедонем парванда дар судои ҷумҳурии Тоҷикистон чӣ хел баррасӣ мешаванду. Ба ҳар навъ маънои онро дорад ки парванда дар суд баррасӣ карда истодааст. Шояд шоҳидон ҳастанд, шояд шоҳидон бисёр бошанд, ягон экспертҳо бошанд, барое ки аз сабабе ки барои китоб нависани китоб суд карда истоданд, шояд экспертҳоро мепурсанд, шоҳидое мепурсанд. Барои парвандое ҳастанд ки 4-5 мурофиаи судӣ мегузарад. Парвандааст ки 1 моҳ, 2 моҳ, 3 моҳ давом мекунад. Барои ҳамин ман гуфтанӣ ҳастам ки то ҳукм набаромадааст, яъне парванда баррасӣ шуда истодааст. Баррасии парванда ки ба итмом расид, суд ба хонаи машваратӣ барои қабул намудани ҳукм ворид мешавад. Андрей мепурсад: ассалому алайкум Шуҳрат, дар бораи Тинькофф банк гап занед. Ин чӣ шуд? дӯстони азиз, аз телефон гап зада истодам, телефон мурд, телефон зарядаш тамом шуд. Чӣ? Барои дӯстони азиз, як чанд дақиқа
боз телефонро фаъол кунем, телефон ба кор дарояд, боз ба ютуб ворид шуда ба саволотон ҷавоб мегӯем. Ба саволотон ҷавоб мегӯем. дӯстони азиз, касе ки мисол ба ман савол дорад ва мехоҳад ки манро аз наздикӣ бинад, марҳамат ба дафтари кории мо, ки дафтари кории ман дар кӯчаи Правсоюза 93А ҷойгир мебошад. Марҳамат бед ва метавонем дар он ҷо суҳбат кунем, як пиёла чой нӯшида метавонед саволотонро диҳед, ба саволотон ҷавоб гиред дар суҳбати рӯбарӯ. ман шахсан суҳбати рӯбарӯро бисёртар назар ба телефону ба дигар суҳбати рӯбарӯро бисёртар дӯст медорам, чунки одамро мебинӣ, бо одам суҳбат мекунӣ, аз ӯ як маълумот мегирӣ, як маълумоти нав мегирӣ, як хабари нав мегирӣ. барои ҳамин имконият бошад бед, маям дар дафтари кориам як худам мешинам, кор мекунам, гоҳ бисёр вақтҳо зиқ мешавем. Вақте ки назди мо одамҳо мебиёяд, як кас мебиёяд, савол метиҳад, бо касе суҳбат мекунем, бо камтар вақт мо хуш мегузарад. Так, фаъол кардем. Так, дӯстони азиз, Амина Қаюмова. Амина Қаюмова, можно еще один вопрос? Если, допустим, подали на РВП, то до получения РВП можно работать? Вы можете до получения РВП работать, если у вас есть патент на осуществление трудовой деятельности. Если патента нету, то если вас поймают на место работы без патента и без РВП, вы будете привлечены к административной ответственности по части 2 статьи 18.10 Кодекса об административных правонарушениях Российской Федерации, и в отношении вас будет принято постановление судом о выдворении и штрафа в размере 5000 рублей. Абдулло Шаимсад, ассалому алейкум. Сози тенҷа якай шурат. РВП дорад ай Тоҷикистон биёя миграсионида частни навиштан барои регистратсия равад ё не? Пешакир Аҳмад. Нигоҳ кунед, вақте ки ин бародар нисбати ҳамон шахсе ки шумо гуфтаед содед, агар ба ҳудуди Федератсияи Россия ворид шуд ва РВП дорад, ба ӯ мигратсионӣ намедиҳанд, шояд мигратсионӣ надиҳанд. Тоҷики агар мигратсионкаам тиҳад, работа нависад, охи фарқаш чист? Дар мигратсионкаш работа нависад ва РВП дорад, бе патент кор мекунад. Тоҷики саргардон мепурсад: салом акай Шурат, трудовой договор кунем, уведомление барои патент падават кунем, баъди 3 моҳ уволид шем, ҳеҷ гап надора ё ки бояд то охир патента официально кор кунем? аз сабабе ки бисёр бародарони мо мебиёнд ба кор медароянд ва гӯем ки шароити кориё ки ойликашон ба он мувофиқ намекунад, онҳо аз кор мераванд. Барои ҳамин шумо метавонед 2 моҳ, 3 моҳ, 4 моҳ кор кунед. Агар кор ба шумо маъқул набошад ё ки маошаш маъқул набошад, бемалол метавонед аз уволиса кунед. Ягон зарар надорад. Не ки баъде ки шумо уволиса кардед, шумо бояд дар муддати 1 моҳ бояд кори нав ёбед. Кори нав ёфта бо корхонаи наватон трудовой договор карда ба қайд монед. Так, Саид Каримов мепурсад: ассалому алейкум, чӣ хелед, хубед бародар? Ҳамин трудовой договор аз 7 январ ҳисоб мекунем ё аз рӯзи патент гирифтан? Аз рӯзи гирифтани патент. Ҳамин ки патентро гирифтед, дар муддати 2 моҳ бояд шумо бо ҷои кор худатро таъмин кунед, шартномаи меҳнатӣ бандед ва шӯъбаи расми кор бо муҷиратро огоҳ намоед, уведомление кунед ки шумо дар фалон ҷо кор мекунед ва нусхаи шартномаи меҳнатитонро пешкаш намоед. Саттор Або: салом ака, меган ҳозир тоҷикоро барои супордани гражданӣ қабул намекунанд. Роста? Тарафҳои мо Екатеринбург даем. Нигоҳ кунед дӯстам, аз чанд вилоятҳои Федератсияи Россия ба ман занг задан, гуфтанд ки қабул накарда истодаанд. Дар ҳақиқат ин супориши шифоии роҳбарияти ҳамун минтақа мебошад. Лекин вазорати корҳои дохилӣ чунин қарор дар бораи ки аз тоҷикон барои гирифтани шаҳрвандии Федератсияи Россия ҳуҷҷат қабул накунед, чунин қарор нест. Дар ҳамон минтақа ҳамон роҳбариятҳои худошон қарор қабул карданд ки аз тоҷикон қабул накунед, тамом.
аз 145 вилояти Федератсияи Россия ба ман занг зада гуфтанд ки қабул накарда истоданд. шоҳ мепурсад: салом алейкум ака, ман РВП дорам, баъд аз гирифтани РВП 5-6 моҳ официально кор накардам. А дальше официально кор кардаистам. Дар вақти уведомления чӣ тарӣ мешавад? Ҳеҷ чӣ намешавад, зур мешавад. Дар вақти уведомления аз ҷои коратон 2 НДФЛ мегиред ва уведомления пур карда бо ҳамроҳии уведомления бо справкаи 2 НДФЛ месупоред, ягон проблема намешавад. Ҷовид Ташмат мепурсад: сейчас можно подавать документы на РВП через брак, после получения РВП сразу на гражданство или РВП, ВНЖ, потом гражданство? Смотрите, друг мой, Ҷовидон, вы по браку сейчас подаете документ, получаете РВП. После того, как получаете РВП, истекает 8 месяцев, подаете документы получения на вид на жительство. И все, на этом останавливайтесь. Если в браке у вас нет совместных детей, то дальше вы уже гражданство не сможете получить. Дальше по браку, чтобы получить гражданство, у вас должно быть совместные дети, у вас и у вашей супруги. Рустам мепурсад: салом аки Шурат, ман соҳиби 4 фарзанд. Ҳамаи фарзандон пеш аз гирифтани паспорти Россия гирифтан таваллуд шудагӣ. Ман ҳозир дар моҳи 07/02/24 гитам. Ҳамроҳи 2 фарзандам метавонам барои мат капитал супорам? Не. Шумо ки 7 феврали соли 24 соҳиби шаҳрвандии Федератсияи Россия шудед ва 2 фарзандатон мувофиқи тағйироти иловае ки ба қонун ворид карда шуд, ба шумо маткапитал дода намешавад. Шумо метавонед ариза пешниҳод кунед оиди гирифтани маткапитал, аммо ба шумо рад мекунанд барои гирифтани маткапитал ва маткапиталро ба шумо намедиҳанд. Пабло мепурсад: ако ай корона қарздор вид дори РФ супорем, проблема намешавад? Не, ягон проблема намешавад. Бемалол супоридан гиред. Шукур Атаҷонов мепурсад: здравствуйте, брат Шухрат, скажите, пожалуйста. Да, Шукур, что вам сказать? Пишите дальше, задавайте вопросы. Ҳамид мепурсад: салом, ВНЖ профессия кати гирифтан паспорта чӣ хел кунем? шумо ки профессия кати гирифтед, ҳозир мувофиқи қонуни нав дар бораи шаҳрвандӣ ки 28 октябри соли 2023 мавриди амал қарор гирифт, мувофиқи ин қонун шумо по профессию наметавонед соҳиби шаҳрвандии Федератсияи Россия шуда. Саид Каримов мепурсад: ассалому алейкум, чӣ хелед, хубед бародара? Ҳамид трудовой договор аз ба ин саволтон ман ҷавоб дода будам. Муҳаммадсолеҳ, шумо ҷа наистед ки дар бораи Тинькофф гуфтан дар кор. Чӣ гӯем дар бораи Тинькофф? Кани саволтон бургад нависед пура. Насимҷон Холов мепурсад: салом алейкум, ман ВНЖ дорум дар Тоҷикистон. То чанд моҳ истода метавонам? На зиёдтар аз 6 моҳ. То 6 моҳ метавонед истодан, то 180 рӯза. Аз 180 рӯз зиёд аз ҳудуди Федератсияи Россия берун истодед, дар 1 сол видатон аннулировать мешавад. ҳамин саволот такрор шуда истодааст. Фарҳод Усмонов мепурсад: дута штраф дорам, патент метавонам гирифтан? 1 сол шуд. дута штраф дошта бошед, патент супордан метавонед дар он ҳолате ки агар нисбати шумо қарор дар бораи манъи ворид шудан ба ҳудуди Федератсияи Россия қабул нашуда бошад, шумо метавонед бемалол патент гиред. Чашмои бад.
Али Меликов, салом алейкум ака, паспорт печати фаршиви дорад 20 Тоҷикистон рафтан аэропорт ғам наметиҳанд. Не вақти рафтанда ғам наметиҳанд, не ки вақти омадан паспортотона иваз карда бад бед. Али Қурбон мепурсад, РП ба Гулаком граждани Россия ҳастанд, метавонам дар гражданство супорам? Агар фарзандотон шаҳрвандии Федератсияи Россия дошта бошад, мувофиқи қонуни нав шумо метавонед бо тариқи фарзандотон барои гирифтани шаҳрвандӣ супоред. Сафарбек Хоҷа мепурсад, брат, как ты? Спасибо, Сафарбек, у меня всё хорошо. Дай Бог, пока дышим и работаем во благо наших граждан. Рахим Камол мепурсад, акай Шӯрат, ман ҳамун кори Наил права диски пурсида бур дод оилаам, гуфти дусе чиза не метавонам паспорти ҳамура гуфти ака. Дӯстам Али Меликов, ман ана инҷа вақти ҷа наистед, Наил кантар серкор шудем дӯстам. Аризаи Наил навистагӣ тайёр мондагӣ, як-ду масъала аст ки ман бояд аз шумо аниқ кунам. Тамом дӯстам. Худо хоҳад, пага ман камтар корам бисёртар аст, паги дига занг занед, иншоалло кортона буд мекунем, аризатона равон мекунем. Али Имомов мепурсад, салом алейкум ака, ман ВНЖ дорам, 3 сола печат, прописка дорам, ватан рафта омадам, бо УФМ рафта ягон чӣ нишон додан дар кор ми? Ҳамун прописка намесӯзад. 3 сола регистратсия доред, рафта омадед Тоҷикистон, ба ҳамун прописка гаштан гиред. Дилшод Нурқулов мегӯяд ки ман РВП дорам, паспорт супорам ё ВНЖ дар Калуга ВНЖ супоред. ВНЖ мегиред, дар Калуга супордани паспорташ проблема озӣ. Барои ҳамин ВНЖ ба супоред, аввал ВНЖ гиред. Денис мепурсад, здравствуйте, Шухрат, у меня ВНЖ уже 2 года, как я получил по браку. Могу маму на ВНЖ подавать или только после гражданства? Нет, ваша мать не может через вас получить вид на жительство, так как вы еще не являетесь гражданином Российской Федерации. Как вы получите гражданство Российской Федерации, только потом ваша мама через вас может подать документы и получить сначала вид на жительство, а потом гражданство. Поэтому не тяните с временем, поскорее получите гражданство российское. Так. Пабло мепурсад ки дигар супорем РФ ё ки не, илтимос. Агар имконият бошад ва роҳи гирифтани шаҳрвандии Федератсияи Россия бошад, ҳатман супоред гиред шаҳрвандии Федератсияи Россияро. Маҳмадсолеҳ, Тинкова маҳкам накарда хона равем, чӣ мешавад? Ҳеҷ чӣ намешавад. Тинков, шумо Тинков агар қарздор набошад, бемалол рафтан гиред. Карта дар кисатон меистад, приложение Тинков дар телефонатон ҳаст, ҳар лаҳза метавонед истифода баред шавад. Ва ягон зарар надорад, ба шарте ки Тинков агар қарздор набошед. Здравствуйте, уважаемый, моему сыну 12 лет, у него есть гражданство, у жены есть РВП. Она сможет через ребенка получить гражданство или она должна сначала получить ВНЖ? Спасибо заранее. Да, через ребенка она должна получить ВНЖ. Я не знаю, как она получила РВП, но когда вы подаете документы на получение гражданства через ребенка, вы сначала через ребенка получаете вид на жительство и только потом получаете гражданство. Пусть ваша супруга и даже вы можете подать документы, через ребенка получить вид на жительство. Али Меликов. Так. Тоттенхем, тамошобин бо ники Тоттенхем. Куҷо шуд Тоттенхем? Андрей мепурсад, салом алейкум, бародар, агар работодатель паспортма гирифта наметиҳад, инҷо чӣ гуна амал кунем? Корфармо ҳуқуқ надорад паспорти аслии шуморо гирад. Рафта паспорти аслиятонро талаб кунед, агар ба ӯ паспорти шумо дар кор бошад, чунки бисёр вақти шумо кор медароед, нисбат шумо дар корхона парванда личное дела мекушояд.
паспортатонро копия кунаду копия паспортро дар лични делаетон монад вай ҳуқуқ надорад ки паспорти аслии шуморо гирад. Вабсе паспорти аслия ҳеҷ кас ҳуқуқ надорад гирифтан, на милиса, на прокурор, на ҳеҷ кас. Фақат нисбати ҳар шаҳрванди хориҷӣ агар парвандаи ҷиноятӣ оғоз шавад, дар ин ҳолат паспорт метавонанд паспортро гиранд, ҳавай протокол кати протоколи гирифтан, протокол изъятия мекунанд ва паспорт шиносномаи шумо дар парвандаи ҷиноӣ ҳамроҳ мекунанд, ҳамҷо меистад ва паспортро баъд аз суд бояд ба шумо баргардонанд, агар шуморо аз озодӣ маҳрум накунанд. Лекин ҳеҷ кас дигар, на корфармо, на милиса, ҳеҷ кас ҳуқуқ надорад ки паспорти шумо гираду ба шумо надиҳад. ҳатман пага рафта аз корфармотон талаб кунед ки паспортро ба шумо баргардонад. Шумо кӯча ба бепаспорт чӣ хел мегардед? Пага милиса шумо қапа паспорта нишон наметаҳед, гирифта мебарад шумо. Халид Азимов мепурсад, ягон роҳаш ҳаст ҷанг наравем агар даъват карданд? Агар шумо шаҳрванди ҷумҳурии Тоҷикистон бошед, яъне шаҳрванди хориҷӣ бошед дар ҳудуди Федератсияи Россия, шуморо ҳеҷ кас ба ҷанг даъват намекунанд. Метавонанд даъват кунанд, гӯянд ки омада шартнома бо вазорати мудофиа баста дар ҷанг иштирок кунед. Шаҳрванди Федератсияи Россия бошед, шаҳрванди Федератсияи Россия бошед, дар ҳудуди Федератсияи Россия мобилизатсия нест ва шуморо ҳеҷ кас ҳам маҷбурӣ ба ҷанг бурдан наметавонед. Агар синатон аз си поён бошад, шуморо метавонанд барои хизмат кардан дар қувваи мусаллаҳи Федератсияи Россия даъват кунад ва шумо ҳамчун афсар 1 сол хизмат мекунед ва тамом. Ҳозир дар ҳудуди Федератсияи Россия ҳеҷ касро маҷбурӣ ба ҷанг набурда истодаанд. Дар соли 2023 500 000 шаҳрванд бо вазорати мудофиа шартномаи ҳарбӣ баста ва ин контракт баста ҳозир рафта дар ҷангем иштирок карда истодаанд. Барои ҳамин ягон маҷбурӣ нест дӯстони азиз. Ин ба ҳама дахл дорад, ҳам ба муҳоҷирон ва ба ҳам шаҳрвандони Федератсияи Россия ки соҳиби душаҳрвандӣ мебошанд. Бисёриҳо вақти дар вақти гирифтани паспорт, дар вақти гирифтани шаҳодатномаи хориҷӣ, дар вақти регистратсия кардан агар шаҳрвандии Федератсияи Россия дошта бошед, ба шумо повестка метиҳанд ки рафта худатонро дар военкомат ба қайд гузоред. На тарсида рафта ба қайд монед. Шумо худатонро ба қайд мемонед. Шуморо ба ҷанг намебаранд. Не ки касе ки то 30 сола мебошад, вақти шумо худатонро ба қайд мемонед, имконияте ҳаст ки шуморо барои хизмат кардан ба қувваи мусаллаҳи Федератсияи Россия даъват намоянд. Гулов мепурсад, бародар, ман метавонам худам равам аз ФМС справка мана метиҳанд ки дар ҳамон хона регистратсия кардам? Бале, метиҳанд. Фақат шумо рафта шифоёни хаттӣ муроҷиат кунед, ҳатман ба шумо ҷавоб метиҳанд ва ба шумо метиҳанд нусхаи ҳуҷҷати метиҳанд ки шумо дар ин суроға дар қайд ҳастед. Фаяз Мухаббатов мепурсад, ака, падари ман гражданин буд, аз дунё гузашт, дар состояниш супорам гражданство метиҳанд. Дар ҳолате ки агар падаратон шаҳрванди Федератсияи Россия буд ва регистратсияи доимӣ дошт дар ҳудуди Федератсияи Россия, дар ин ҳолат шумо рафта шумо бояд нусхаи паспорти падаратонро дошта бошед, маълумотнома оиди марги падаратон, справка о смерти мегӯянд, ва рафта дар ҷои зисти ки падаратон пропискаи доимӣ дошт, маълумотнома бояд гиред ки падаратон дар ҳамин суроға регистратсияи доимӣ дошт. Дар ҳамин ҳолат шумо метавонед ҳарчанд ки падаратон аз дунё гузашта бошад, ҷошон биҳӣ шавад, шумо метавонед ба тариқи онҳо ҳуҷҷатотонро барои гирифтани паспорти шаҳрвандии Федератсияи Россия супоред. Салом алейкум. Тамошобин бо ники салом алейкум мепурсад. Як зан бо шавҳараш ЗАГС надорад, лекин фарзанд доранд. Зан метавонад бе иҷозати шавҳар фарзандашро аз Русия баранд? Не. Бояд ҳатман розигии шавҳарашро ба тариқи нотариус, яъне ба нотариус рафта, аз нотариус розигии шавҳарашро оиди он ки ин зан фарзанди ноболиғашонро гирифта бо худ ба Тоҷикистон мебарад, гирад. Нилуфар Хоҷизода мепурсад, ассалому алейкум ака, ман РВП дорам, пропискамон дигар ҷо буд, дигар ҷо прописка кунем, подтверждени пропискаи нав катӣ кунем?
нигоҳ кунед вобаста аз он ки мисол ҳамин дар куҷое ки шумо РВП гирифтагӣ кӯшиш кунедтон ки регистратсия дар ҳамон минтақа кунедтон. агар фарқаш нест шумо дар як суроға метавонед рафта дар дигар суроға регистратсиятонро монед, лекин кӯшиш кунед ки ҳамон минтақае ки РВП гирифтед аз он минтақа берун набуроед. дурмам ёнвам ман як идҷо кунам мигратсионным гости скоро буд мешавад. шумо бояд 3 моҳ буроед, баъд аз он вориди Федератсияи Россия гардед. Али Ардон: ассалому алайкум бародар, шомтон бахайр бошад бародар. Агар магазин кор мекунем, оили кош камай бас кунем, дигар ҷо кор буроем, бо уведомления аз сари нав бо дар кор мешавад. Бале, агар шумо як бор уведомление карда ба қай монда бошаду ҷои коратон иваз ки шуд, шумо бояд бо ҷои кори нав шартномаи меҳнатӣ баста уведомление нав кунед. чунки вақти шумо аз ин магазин мебароед, шартномаи меҳнатитон қайд мешавад, шояд корфармо ба шӯъбаи расоати кор бо муҳоҷират мактубро равон кунад ки бо шумо шартномаи меҳнатиашро қатъ кардааст. барои ҳамин ҳатман ки ҷои кори нав буромадед, трудовой договори нав кунед. салом ака, оснований модарка ти ба гражданства супори знания русский язык дар кор? Бале, дар кор, ҳозир ба ҳама дар кор аст. новобаста аз он ба кадом основания шумо месупоред, аз сертификат оиди донистани забони русӣ ҳатман дар кор мебошад. салом алейк ака, запрет 3 моҳ гузашта кушода мешавад? запрета 3 моҳ гузашта бошад, агар асос бошад, асос қонунӣ барои кушодани запрет, шумо бояд шикояти кассатсионӣ нависед ай болои ин қарор, шояд кушоям. супари бе мепурсад: салом акаҷон, раҳмат ба шумо, ман ба тавсияи шумо документ супоридам, худованд нигаҳботон бошад. али Қурбонов. али Қурбонов мегам вид на жительство кун, баъд дар гражданство баъд метавонӣ. бале, рост мегӯям. касе ки ба шумо гапа гуфтааст, то вид на жительство накунед, ба гражданство супорида наметавонед. ҳатман вид на жительство баъд метавонед. сафар Саидов: салом алейк аз нахондем. так фарзона мепурсад: салом алейкум акай Шура, то чанд фарзанд дошта бошӣ ба ҷанг намебаранд? боз як борига такрор мекунам, ҳозир ба ҷанг ҳеҷ каса набурда истодаанд. касе ки ҳозир ба ҷанг рафта истодааст, бо хоҳиши худаш рафта истодааст. агар шумо мобилизатсия дар назар дошта бошед, агар 4 фарзанди ноболиғи то 16 сола дошта бошед, шумо ба мобилизатсия намебарад. шараф Ислам: ака, патентни ма запрет шидагиай. Яксола ма агар Тоҷикистон равм 3 моҳ бестум, биём 1 сол нашуда метавонам патент кардан? Не, наметавонед. аз ҳамон рӯз ки патентатон бекор шуд, аннулировать шуд, 1 сол мегузарад, баъд аз он шумо метавонед бо патент кунед. кор бо муҳоҷират куҷое гуфта пурсидосият аст. ФМС кор бо муҳоҷират ин отдели милиса аст. отдели милиса, дар отдели милиса аст отдел по вопросам миграции. отдел по вопросам миграции. акун ман тоҷикиам хел гуфта истодам, агар хел тарҷума кунӣ, отдел по вопросам миграции шӯъба оид бо саволҳои муҳоҷират мешавад. барои ман кор бо муҳоҷират мегӯям. ин отдел по вопросам миграции куҷое ки рафта шумо регистратсия мекунед, ҳавайда. Амир Низомов: салом алейкум, должен ли я встать на учет, если мобилизация прекращена? Конечно, в соответствии с законодательством Российской Федерации, если вы являетесь гражданином Российской Федерации и вам от 18 до 60 лет, вы должны стоять на военкомате на учете, независимо от мобилизации. Гулшан Кенжай мепурсад: ака, салом алейкум, меша ки ба як чеки патент 1 сола регистратсия кунем? Бале, мешавад. ин тағйироти илова ба қонун ворид карда шуд. ман дар роҳи як барномаам гуфта гузаштам. патента месупоред, патента ки гирифтед, чека ки супоред, бо ҳамин чеки патентатон рафта то охири муҳлати патентатон 1 сола регистратсия мекунед. исмаил мепурсад: ака, одамое ки гражданство дора 28-29 сола мешаванд,
дар соли 24 ба хизмат даъват карда мешаванд ё ки иҷа усу касе ки 27-28 мешавад баъд даъват мекунанд. Як маълумот медодед. Бале дӯстони азиз, аз соли 24 2024 он шахсоне ки синну солашон то 30 сола мебошад, яъне 27, 28, 29 ё ки 30 сола пур накардаед, шуморо барои хизмат кардан дар қувваи мусаллаҳаи Федератсияи Россия даъват мекунанд. То 30 солая. Асбер качи як тамошобин нависааст ки ака патент кунем, баъд чӣ кор кунем? Патент ки кардед, ин патента дар дастатон гирифтед, шумо 2 моҳ муҳлат доред ки бо ҷои кор худатонро таъмин кунед, бо корфармо трудовой договор баста, трудовой договортонро уведомление бояд кунед. Бурда дар шӯъбаи рӯйсати кор бо муҳоҷират, яъне отдел по воситаи мигратсия ба қайд монед. Тамом ҳамин корро эҷро мекунед, натарсида бемалол коратонро давом додан мегиред. Сунатулло мепурсад: акай Шӯрат, мана ВНЖ дорам, через госпрограмма супоридам. Паспорт ба как додан? Саволтонро нафаҳмидам рост шуд. Имомҷон Яхин мепурсад: по поводу правда расскажите. По поводу правда чӣ боша? Амир Низомов: салом алейкум. Должен ли я... Да, вы должны на этот вопрос ответить. ҷавид, то шумо дар саволтон ҷавоб додум. Бо кадом саволтон ҷавоб додум? Дар Русия чанд фарзанд дошта бошед ба хизмат намегиранд? Ҳамин 2 фарзанди ноболиғ дошта бошед, ба шумо 2-3 фарзанди ноболиғ дошта бошед, ба шумо отстрочка метиҳанд, да, яъне то ба як син ба канта калон шудани фарзандотон намебаранд ба армия. Салом алейкум, акай Шӯрат. Ака 3 фарзанди ноболиғ дошта бошед, ба ҷанг намебаранд? Ба ин савол 10 бор ҷавоб додем. Ози ҳеҷ кира маҷбурӣ ба ҷанг набурда истоданд. Меган 1 марти 24 рейд мешавад. Рейд мешавад. Рост шагум намедонам. Ино акон ҳар сол нақша мекунанд, дар ҳар сол 2 бор 3 бор то 4 бора ҳар кварталда як бор рейдҳои калон мегузоранд. Шояд 1 март шавад. Ман ба ин саволтон ҳеҷ гуфта наметавонам. Исматова Сафармо: акаҷон, ман 18 сола шудам. Метонед шумо загранми мара супоред? Чанд ҷо супоридам, нашид, надоданд. Загранпаспорти урусӣ, шумо агар гражданини Россия бошед, шумо новобаста аз он ки 18 сола шудед нашудед, метавонед ҳуҷҷатотонро барои гирифтани паспорти загранпаспорти урусӣ супоред. Барои чӣ қабул намекунад, ман намедонам. Сабабашро бояд менависед, мегуфтем барои чӣ нависад. Али Имомов мепурсад: салом алейкум ака, ман ВНЖ гирифтам, аз шаҳри Санкт-Петербург метавонам дар шаҳри Москва прописка монда, ягон проблема мешавад? Проблема намешавад дӯстам. ҳамин ки шумо ки ВНЖ гирифтед, мувофиқи қонунгузорӣ дар муддати 7 шабонарӯз бояд регистратсия монед. Дар дилхоҳ минтақаи Федератсияи Россия метавонед омада регистратсия кунед, метавонед омада Москва регистратсия кунед, метавонед ози дар ҳамон шаҳри худатон Санкт-Петербург регистратсия кунед, ақаллан регистратсия времени ки ҳамон муҳлати 7 рӯза ба успед кунед. Дар Санкт-Петербург регистратсия времени мекунед, баъд Москва ба омада бо регистратсияи нав мекунед. Ягон проблема намешавад. Вайсов Маҳмадалӣ мепурсад: салом алейкум ака, патенти мо пешаи соли навай, баъди соли нав трудовоймонро алиш карданд. Мигратсионный брем амира ё ки не? Агар шумо дар ҷои кори наватон агар уведомление карда бошед, шумо бемалол ози метавонед равед, бемалол метавонед бо дар ҷои коратон трудовой договортонро бурда дар шӯъбаи рӯйсати кор бо муҳоҷират ба қайд монед. Агар дар ҷои кори наватон накарда бошед, уведомление пеш накарда бошед, ҳозир накунед ки бо проблема мешавад шумо. Ҷовидон то шумо мепурсад: дети есть, сейчас можно подавать документы на РВП через брак, после получения РВП сразу на гражданство, РВП, ВНЖ, потом гражданство. РВП, ВНЖ, потом гражданство.
РВП, ВНЖ, потом гражданство. Фазлиддин мепурсад ки салом алейкум ака, граждан Ф боши маҷбурӣ ҷанг мебаранд? Илтимос ҷавоб дед. Не, 10 бор ҳамин саволда ҷавоб додем. 10 бор шумо чӣ хел гӯш мекунед? Шояд шумо канали ман ба нав ворид шуда бошед. Ҳеҷ касро маҷбурӣ ба ҷанг намебаранд. Ҳеҷ касро. Диловар, салом алейкум ака. У меня есть свидетельство переселения госпрограммы в Челябинске. Можно ли работать в Москве без патента? Нет. Вы должны сначала в Челябинске все документы получить, РВП, вид на жительство, гражданство должны получить, и только потом можете приехать в Российскую Федерацию и работать. А так вы не можете. И если смотреть по госпрограмме, то вы должны 3 года проработать в Челябинске, и только потом можете покинуть территорию Челябинской области. А так, если вы, не проработав 3 месяца, 3 года в Челябинске, не прожив 3 года в Челябинске, приедете в Москву, то с вас могут администрация Челябинской области может затребовать те средства, которые на вас были потрачены во время использования госпрограммы. То, что они с госбюджета на вас потратили, они это могут с вас потребовать. Альфа Групп 001 написал: салом алейкум, акама РВП дорум, дар вид спордум, трудовой договор по месту жительства, дар отдел спордам, уведомление на споридан. Ҳичи намекунад, ягон кор намекунад, ягон проблема намешавад. Дӯстон, марҳамат, телефонро фаъол кардем, ба савол додан дар чатро ҳозираша тамом кардем. Метавонед ба рақамҳои 926 944 0206 занг зада саволҳои худатонро дар пахши мустақим ба ман диҳед. аз ҳаматон боз як бор дига хоҳиш мекунам, ба канали ман обуна шавед ва лайкҳои худатонро зер кунед, лайкҳои худатонро монед. қариб 400 кас моро тамошо карда истодааст, ҳамагӣ 178 лайкҳотонро зер кунед. Лайкҳоям бояд баробари тамошобинон 372 та лайк бошад. занги аввалро қабул мекунем. алло алло. салом алейкум ака. Ва алейкум ассалом. Акаҷон, саволи ман ҳамин буд ки миграсиони картар акаҷон гум кардагим, ҳамаро чиқадр баста наметукем ака? вай ҳамин отдел паорса мигратсия меравед, шӯъбаи расад кор бо моҷо ҷои зистатон ариза менависед ки мигратсиони картаи гум кардам. Шумо дар муддати 3 рӯз дубликати мигратсиони картатонро медиҳанд, тайёр карда метиҳанд. баъд ба вай метавонӣ ки патенти нав продалил кунӣ? ман кор карда истодаам, патент махидам платин мекунам. мешавад. шумо мигратсиони карта ки дода, шумо ҳамон мигратсиони картаи гумкардагитона нусхаша метиҳанд. проблема некунад иҷо ака. Проблема намеша. ҳазорамон акаҷон, саломат бошед. алло алло алло. лабай. Ака суратсози куби. О, раҳмат бародар. Акаҷон, як чапурсим шумо. Марҳамат. Акаҷон, ҳами рафтем паспорт споридан дар гражданство. Аму ФМС вай додам уда қоғаз объяснитель. То, что шумо кор накарде официально 5 сол, авая бланкара бояд пур кардан дар кор. Пур карде бояд? Пур кардан дар кор, бланка пур карда спордан дар кор, тамом? Не, то, что ма официально кор кардаги нестем, вая пурсидан ки за счет кого ты здесь живешь, а киҷо дахол дори ҳамя. ҷавоб тиҳон хуб ки пасандоз доштум, худам да картам сум доштум, да банк шода пул доштум, ё ки аз ҳисоби хеш таборон хӯрда мегаштум. Гап нахоҳам хел саволда ҷавоб дода натонед дӯстам. ҳами хел нависед охи гӯяд ки ё ки худам пул дорам дар банк, ё ки хеш таборон мана дастгирӣ мекунанд, ёрдам мекунанд. ягон чи навистан дар кор охи. шумо 5 сол шуд ҳамҷа кор намекунед. дар ҳақиқатан одам савол метавад ки 5 сол дар Россия ҷо кор намекунӣ, аз ҳисоби чӣ мехӯрӣ мегарди ҳамҷа? ҳавай навистан дар кор ки мисол ман мисол худам пул дорам, ё ки худам мисол неофициально кор мекунам. хаку неофициально кор мекунам гуфта нанависед. хеш таборон дастгирӣ мекунам гӯед мисол акай додар ва ё. Аваям гуфтан ки мисол ҳамин гапи шумо гуфтан ки агар ягон хеш таборо давай куна, то что бояд доход бояд шумо давай кунан ки официально кор мекунан гуфта Россияда. ҳамин ҳуҷҷатҳои пешниҳод кардан дар кор. Вай аз шумо ягон чизи ғайриқонунӣ талаб намекунанд.
акаҷон. Мала саломат бошед. Хуб брат. Алло. алё Лабай. салому алейкум ака. Ва алейкум ассалом. ака ман ҳами оилама рафтам дар чи адели ҳами красносело дар рафтам чи накардам. венже гуфтани хеле основание нест ки постоянно даже регистрация мондагӣ венже тане ки основание хеле вуҷуд надорад ки мо ӯро як соат проделит кунем регистрацияша. ма ба ҳамин саволтон шумо дар чат навистем, ман ба саволтон ҷавоб додум. Бо як бор дига мегӯм. Пункт банди 10, пункт 10, статья 5 Федерального закона о правом положении иностранных граждан в Российской Федерации. Ҳамина интернет базанед, а интернет чоп кунед, гирифта бурда дам нишон теда ва ёба. ман фаҳмидам шуморо ака. бо ҳамин оилаи ман омаданда дар чи нависонда ки туризмиш рагиян дар ҳамин миграсион каш. боз ман ҳамин системаҳо регистрация кардагиам. ана метавонам ҳамина проделит кунам? Метонем проделит кардан, метонем. метавонем? Метонем. ман метавонам ки бо наи чи бурам дар Курилова ма менежема дар ҳамун красносело гирифтагиам адел ҳуҷҷат. метавонам ки Курилова да бурам пешниҳод кунам барои проделит кардани оилам? Курилова да шумо чикор мекунед? Дар Курилова шумо регистрация кардагӣ? ҳамун овози ютуба хомӯш кунед бародар, овози ютуба. шумо ҳозир ҷои регистратсиятон куҷоя? ҷои регистратсиятон шумо ҳамин оилатона дар куҷо регистратсия карданӣ? ҳамун соҳиби хона мерам, адделе ки ҳамин хонае ки кадом аддел да гӯем ки минтақае да ворид мешавад, ҳамун аддел рафта регистратсия кардан дар кор. ҳамун аддели наздики шумо куҷоя? ҳамин хони шумо да аддели наздик да куҷоя? аддели наздик ана ҳамун аддел рафтан дар кор. гӯш кунед дӯстам, ҳамин хонатон дар кадом минтақаи аддел да ворид мешавад, ҳамон аддел рафтан дар кор. мисол шумо дар ноҳияи мисол душанбе да дар ноҳияи Фирдавсӣ зиндагӣ карда аддели ноҳияи Сино рафта регистратсия намекунед, ҳамон аддели Сино Фирдавсӣ рафта регистратсия мекунед. инҷаам ҳамин хел ҳамун хонатон кадом аддел ба подчинят территорияи кадом аддел да мебошад, ҳамунҷо аддел рафта регистратсия кардан дар кор. ҳамун статья гуфтагӣ ма чоп кун гира гӯ қонуна хон гӯ ҳайфи ту гӯ ҳайфи ту гӯ туф кун дар рӯш ҳайфи ту гӯ пагоноша бо накани ки бо делат мекунад. пагоноша накани бо мараш дӯстам. хуб саломат бош. алло алло. ака шуро салому алейкум. ва алейкум ассалом. акаҷон сози хубӣ? раҳмат бародар. акаҷон ман шуморо зан зарм барои собеседование пурсидам боедон аст ака. акаҷон ман видео споридам. акаҷон види ман бояд 4 моҳ пас тайёр шавам моҳи майда. мана инфексия прописка кардан 4 моҳу анака патени ман ака 20 феврал патени тамом мешавад. мара мегӯянд ки патени ка камро кутмай шумо пурсидам бор ака. шумо расман официально кор кардосе? официально ҳама шакар 20 тамом меша патенон трудовой 20 феврал тамом меша ака пропискан то моҳи май акадан ба основание со ҳозир шумо на пага сахраро ариза нависе барои продление патент бо 1 сол дига дароз куне патентона. ямар ака патент букунам накунам ака. кунед охи шумо 4 моҳ чӣ кор мекунед то моҳи мая? ё ки кор кардани нестед то моҳи мая? не кор карданем ака, кор карданем. бе патент кор кардан наметоне. ҳамин ки дар моҳи май вида гирифте куда дастун баъд дига пули патента намеспоре. ака ман граница бурам биём чига дора ака патент тар кунам. ҳеҷ кор надорам. метонед бемалол буроед ва патентон срокш ки тамом шуд
метавонем буроем территория Россия. Тоҷикистон мере як хеш табора хабар мегире бо мегӯӣ. Яка мегӯм границаи Қазоқистон бурам биём ва метавонем омадан, не ки баъд регистрация кардан меша намеша, воз чун проблема? барои чӣ регистрация кардан меша? Вақте ки шумо вақте мебуре бояд 3 моҳ зиёд истеда берун. Не ки шумо справка доре ку справки вид на жительство авай кати метавоне регистрация кунед. Камара ба справка уже прописка кардам то моҳи мая. Тамом ҳамин мере мебиёи мегарде бо тинҷака. Мегӯям граница Қазоқистон бурам биём аз сар патент кинум барам бо давоси то моҳи мая гардам. Патент кунед ҳами корҳо кунед. Каҷон назар ҳама. Хуб, саломат боша. алло, ваалейкум раҳмат бародар, раҳмат. акаҷон ҳами ачира пурсмо ма ба аснавани кӯдакон меспорам. кӯдакон ализода ана метрискаи худам ализодай 2011 ма паспорт гирифтам, алиф гузаштаги, дипломам коллеҷ хондагим, дипломам завошни хондагим, ҳамаш алиф гузаштаги. ана метрискам да ализода, кӯдаком ализода. ҳамин мақсад мешавад чӣ сабаб дора ҳамин ягон ҳуҷҷат дорӣ ки пеш алиф будӣ ба ализода шудӣ ё ки пеш ализода будӣ баъд алиф шудӣ? ҳуҷҷат дорӣ? не, ҳамира пурсида мега ки вақте ки кай Тоҷикистон ҳамира чӣ мекунед да ҳамон справка бинависа ки ай сол 2011 мисол ту алиф гузаштагӣ. Не, нигоҳ кун бес бародар, то соли 2011 алиф гузаштагӣ, ай 2011 ализода шудӣ, дуруст? Не, то 2011 ализодаём ма. Ализодаём баъд 11 алифум то ҳозира. Фаҳмидам. ализода будӣ, алиф шудӣ. ҳуҷҷат дорӣ оиди иваз намудани ному насабот? Не, ҳамира гуфтам ки вақте та барои гражданство вақте меспорӣ гуфтку ҳамин метриската мисол мерай барои метрискара нишон додемо, гуфтам ки ҳарфош мақсади хеле рӯшан нест, ҳамира мақсад ки нав ку биёр. ана эҷа мо пурсидем, гуфтам ки ҳамора дар справка метиҳан ки дар ҳамон бинависа ки ҳамид 2011 сол алиф гузаштага дар ҳамон мақсад ҳамин мешида боша бо хута пурсам. ина ма туда мегӯм ака нигоҳ, соли 2011 ализода будӣ. соли 2011 алиф шудӣ. ту бояд шаҳодатнома дошта бошӣ. ту бояд шаҳодатнома оиди иваз намудани ному насаб дошта бошӣ. агар шаҳодатнома надошта бошӣ, делат мегарда, қабул намекунанд делата. боло иҷа гуфтам ки мақсад вақте ки шаҳодатнома таҳам метриската вақте ки нав мекунӣ мақсад дар дигар чӣ мегузаронӣ нав ҳамора рӯбардор куду мақсад рӯшан шавад. баъд дар ҳамон справка битиҳан ки дар ҳамон справка бинависа, баъд дар давом ҳам бинависа ки то 2011 ализода буд, ай 11 иса алиф гузаштаги гуфта дар ҳамон справка бинависа. мақсад ҳамин мешеда бошад? намешава. ина бо мегӯм ту бояд шаҳодатнома оиди иваз намудани ному насаб дошта бошӣ бародар. дорӣ ҳамин хеле шаҳодатнома? намешава, значит аризота мегардонанд. барои ман оилаам гирифтаги, кӯдакон гирифтагиам дар закр алиф гузаштаги, ҳам закрдам алифа. тимболи ту бояд шаҳодатнома оиди иваз намудани ному насаб дошта бошӣ. бо як бор мегӯм таҷураҷон. тамом, бо дорӣ ягон савол? майла, саломат бошӣ бародар. ба аснавани оила мешавад ба чикорум агаме? ту шаҳодатнома оиди иваз намудани ному насаб бояд дошта бошӣ. фаҳмидоси мара? майли, раҳмати калон акаҷон. алло, алло, алло. алё, ассалому алайкум ака, сози тинҷӣ? тинҷ бародар, тинҷим, раҳмат. як чиза пурсидам ака, нав патент гирифтем, нав якум сол патент гирифтем, вақте ҳамин дар
сервис мигрант ко ҳам чиз качат дарга якун доктору патент спордем вақти патентгида ҳам чек бурмад ин рафтам дар Зулебанк чек спордем ҳамун набурмадам ра гуфтам ки буфармед пулам туғри ҳаста не ты через Сбербанк онлайн спорт ёки Сбербанк касса рафта спорди касса рафта спордем туда чек медод бояд Сбербанк чек дода боша авай чек ҳисоб мехӯрад ки ту пула спорди ёхи чек додае дармун чӣ намебурад сервиси мигранта намебурад ҳамро вай вақте ки через Сбербанк меспори вай баъди 3-4 рӯз мебуроя вай сразу намебуроя о мебуроя камтар дертар ами ай 3 то 4 рӯза мебуроя барое ки вақте пула ту через банк меспори худат рафта пула меспори вай перечисления 3-4 рӯз намешава Абдан 10 рӯзи дига мондам ки нишон дад яки 10 рӯза бод аплатӣ кунӣ гӯш ку ҷураҷон вай да ҳамуҷа буромад набуромад тира фикр нак ту да дасту чек дорӣ любое время мери нишон метаҳӣ ки ман фалон рӯз супоридум ҳамин пула тамом не ман тира фаҳмондасум зиқ нашав супориди пул мегузара ҳатман пул мегузара ту ягон қонуна вайрон накардагӣ ту дар доираи чорчӯбаи қонун зиндагӣ дорӣ дар ҳудуди федератсия зиқ нашав бародар саломат бош бародар алло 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 ваалейкум ассалом ака солетинҷи раҳмат бародар ака як чиза гуфтам аз шумо бипурсам ман ҳамин дар шаҳри Твер оилам хати фарзандам гражданина баъд ман худам РВП гирифтам як 2 сол 2.5 сол РВП хати гаштам пул наёфтам ям удамлят сабак ҳамаш намедонам ба фикрам унилова шад сӯх намедонам як 5-6 моҳ зиёд шуд не нигоҳ кудака РВП кай гирифтӣ РВП 2022 2023 да уведомления кардӣ я бо кардмаш уведомления кардӣ баъди як сола кардам 21,000-22,000 сум супоридам кадом моҳаи кадом моҳ буд ози кадом моҳ буд моҳи декабр ва октябр буд ё декабр октябри соли 23 не РВП кай гирифтӣ РВП 2022 октябри 2022 ана нигоҳ октябри 23 уведомления карди як бор дуюм бор 21 ака октябри 2021 гирифтмаш баъд ина 23 да чиш кардам уведомления карди як бор кардам тамом шароит наёфтам бакунам нашад манам атроф накардам бесакар бесаросима наша 21 РВП гирифтӣ соли 22 уведомления накардӣ соли 23 уведомления кардӣ тамом ҳамаш 100% бо октябри 24 уведомления мекунӣ зиқ наша ҳозир ҳуҷҷатота ҷамъ кун барои гирифтани вид наҷидса супор ҳозир метавонам ки ҷамъ кунам барам бисупорам ҳозир бемалол метавонӣ кунӣ супорӣ бемалол оилам гражданина фарзандам ҳам гражданинай набо имрӯз тугай шуд фарзандигам толида шуд баям муки гражданӣ бошав тамом натарсида ҳуҷҷатҳои ҷамъ карда бурда супор вид тагир ҷураҷон ҳар як семечка фурӯшу носкаша вай накун гӯш накун ту уведомления кади ҷураҷон ту соли 23 кади ку уведомления ту худат намедонӣ кай уведомления кардагӣ барои меози коғазота бардор бин баъд бо як борига занг зан алло алло ҳам овози ютуба хомӯш кунед алло гап зане салом алейкум ваалейкум ассалом ҳамин фарзанди муболиға чӣ овардан дар кораи тоҷикистон бе падару модар мисол чаш дар тоҷикистон меистад мазаиҷа фарзанди шумоя
фарзанди шумо? модараш дар Тоҷикистон? модараш дар Тоҷикистон. фарзанд чанд солае фарзанд? 17. ҳеҷ не модараш мерава нотариус ята согласия метиҳад, нотариус розигӣ метиҳад ки ман розӣ ҳастам ҳамин фарзандам назди падараш Москва биёяд, билет мехаре худаш омадан мегирад. шумо маҷаз ята согласияро ёкнетон ки ман розием ки фарзандам аз Тоҷикистон Москва биёяд гуфта. Тамом. фарзандтон худаш мебиёяд, бемалол билет мехаред, метед мебиёяд. аэропорти Домодедово ва пешвозгирӣ мебуроед шабад. Хуб, саломат бош. Алло. Салом алейкум акашум ра. Ва алейкум ассалом. Акадон барои амун аворои шуморо тамошо мекунем. اون کار زنگ دادم نشیده برای اون اشو پتن زنگ دادم اکاجون گفتن نقشم میگفته سوالاتی چوکای پتنتو اکاجون بود همین فیلم کار میکنن در همین شهر سان پترزبورگ در فیلم کار میکنن وقتی یک تاجیکستان میرن خودشون پتن میکنن پتن رو با خودشون ارگنوا میگیرن در نفر زبان کپی کرده کاغذی شمیتی همون میگن که راتنکاتون ارزون اینمو قرض شما رو دادن کار مو 100% گذشتگی پتن ما به تیم اقسام و دیگه فیلم کار کنیم вай раҳш ҳаст агар шумо пули патент дада боша қарза дода боша ва бояд оригиналои патента шумо да баргардонанд шумо метавонед патентотона гирифта рафта дигар ҷода кор кунед ва ё ҳам хе специально мекунанд патентои шумо мегиранд ки шумо ай корхона набуреду дига вай дигар ҷо рафта кор накунед. шумо як роҳи дига доред дӯстам, як роҳи дига доред. Аммо сахва дар куҷо патент метиҳанд? нафаҳмидам акашура. Аммо сахва мерен дар куҷо ки патент метиҳанд ку ариза менависен ки прошу дубликати патентати асаби патента гум кардем гуфта шумо дар патентотан нав карда метиҳанд бу. ФМС намешида бошад. О не ФМС не патент дар Питер ай куҷо шумо ам Санкт Петербург ай куҷо патент мегиранд? ана ФМС пеш аввал отдели милиса равен отдели милиса як ариза нависа ки мо патента гум кардем гуфта баъд аризатона қабул мекунанд шумо як талон уведомление метиҳад ҳамун талон уведомление гирифта ФМС мерен ариза менависен ки патент гум шид патента мо да барқарор ки шумо да бо дубликати патенти нав карда метиҳад ҳамун патентона бо айсар карда метиҳад. вай куҷо зада мебина вай куҷо мефаҳмад ту фолбини чи куҷо мезана мебина вай ай куҷо мефаҳмад патента гум кардаги мгу ин ёрдам не маслиҳат ай алло алло лабай салом алейкум. Ва алейкум ассалом. Акомо маталим Шухрат Қудратов по телефон кардем, прямой эфир омаде? Прямой эфир омаде, гап занед. Акомо маталияти ваш пордаги запрос, ну бад гражданство спори давако намебруад, ну запрос накаристан чикар кунам. Не, нигоҳ кунед, таълияти шумо гражданство спор дед, вай куҷо бояд запрос кунам? وای پیرمان اینی مدرم بود اینی مدرم چرکی وایش وای به نبرمده استاد میگون وای به نوش میگود بازار دانری بازار نبرمده استاد تو що модартон гражданство дорам гуфта? او ما اصلا مدرم تگری سوکما не нигоҳ кунед вай баъза ҳамаш як вай дамун баъза цбду мезанад бояд ҳама информация бурояд ки модаратон кай гражданин шуданд дар куҷо паспорт гирифтанд ҳамаш мебуро агар чунин информация набурод ва ё шумо ҳуҷҷат қабул намекунанд дӯстам ва ё дар вақти ҳуҷҷат қабул кардан ҳам проверка мекунанд. дуруст мегӯяд ку ҳуҷҷата ман додам ҳуҷҷати ман нагирифтанд баргардонда гирифтанд гуфтам мо запрос мекунем запрос чӣ қадар вақт мегирад ку 10 рӯз запросро напартофтанд невай запрос ва ё линияи худшон катӣ мекунад линияи мвд катӣ вай тез мешавад ё ки шумо модаратон агар пер ба бошад ё ки пер рафта худатон ҳамҷо ҳам информация гирифта қоғаз оварда теди ноба справка о
همین بچه‌ها با فهمیدم بچه‌ها اونجا میگن که سپرافکی هم اومده بچه‌ها میگه رفته سپرافکی گرفته با سپرافکی هم داکیومنتش قبول کردن мешад шумо ҳамин кора кунед охи дӯстам ба умеди вай нашавед вай запрос мекунанд намекунанд худо медонад худатон рафта справка гиред биёред охи катем справка супоред ҳуҷҷатотона дубора saat kadar zaten gümüş ve göz daha ruşu yaz kadar zaten kargınlar kırıp kalsa. Hem başında mediksin bir hafta mutlaka o zaten parça gibi ne bir bir negatif ne bu o zaten bu olmadı gibi ne bu çıkartır balonu. худатон равед ман шумо ба гуфтосам ба умеди запрос вай нашавед худатон рафта справкая гиред Хорошо да мы модера мы справка меканем. метиядан чӣ ба не Qonuniy mekana qonuniy. ман шумо ба гуфтосам метият бо қонунӣ ноқонуниаш чӣ хел метият шумо ба Хорошо да мы такое. дӯстони азиз телефонро хомӯш кардем 1 соат 30 дақиқашон бо шумо дар пахши мустақим ҳастем камтар хаста шудем ҳамин нури манами фанаи дар чашм зада истод чашм камтар дарк кард дӯстони азиз бо ҳамин барномаи имрӯзаро ба итмом мерасонем дӯстони азиз аз ҳаматон хоҳиш мекунам касе ки ба саволояш ҷавоб нагирифт ёки занг задан натавонист саволоятонро дар зери ҳамин видео дар комментарий нависед имрӯз ёки пага ба ҳама саволотон ҷавоб мегӯям дӯстони азиз саволотонро метавонед ба whatsapp ки дар рақамҳои 926 944 0206 сабт шудааст хатӣ ёки овозӣ равон кунед ҳатман ба саволотон ҷавоб хоҳем дод дӯстони азиз худатонро эҳтиёт кунед то бозӣ дар пахши ояндаи мустақими дигар дар нақша ҳаст ки рӯзи якшанбе пахши мустақимро мегузаронем то бозид ҳаматон дар паноҳи Аллоҳ ва худованд худа шуморо ҳамаи шуморо дар паноҳи худ нигаҳ дорад